мавлоно ҷалолиддини балхии румӣ 30 сентябри соли 1207 дар балх шимоли афғонистони имрӯза чашм ба олами рӯё кушодааст. ӯ шоир ва орифи тавоно, яке аз дурахшонтарин ситорагони осмони адаб буда, бо офаридаҳои олимазмуну рангинқабои хаёл номи худро дар ҷаҳони маънавӣ ҷовидон гардонидааст. бештар аз 800 сол мешавад ки номи эшон вирдизабони хосу ом мебошад. роҳи тайкардаи зиндагии ӯ мураккаб, пуршӯру пурҳарорат буд. дар ибтидо аз падар таълиму тарбия гирифта то интиҳо дар зери дасти даҳҳо нафар суханпардозон тарбия гирифт. бепиру дастгир набуд. бо ҷадал расида ба пояи устодӣ ақлу хирад, одобу илм ва дониш расид. طبق سرچشمه‌ها балхӣ солимандешу ақидаи пок дошт. инчунин феъли ростқавлӣ ва исёнгарӣ низ дошт. аммо ҷалолиддин аз замона қаноатманд набуд. шамси табрезӣ барангезандаи инқилоби рӯҳу андеша, ақлу амал дар ҷону тавонои мавлоно буд. чунон ки ӯ мегӯяд: шамси табрезӣ аз он рӯзе ки дидам рӯи ту, дини ман шуд ишқу рӯят, мафхаи дин ёд дор. бояд гуфт ки шамси табрезӣ устоди бовафои қадрдони мавлоно буд. шамс озодандеш, басо зирак, исёнгару далер ва суханаш бурротар аз шамшер аст. тавре гуфтааст ки маро аз зуҳури мавлоно, ки чӯ ӯ нест ҳодиву доно. тифли қалби ноорому ҳамеша дар парвози мавлоно аз синни хурдӣ то лаҳзаи назъ эҷод мекард. арзиштарин офаридаҳои халлоқонаи ӯ девони шамси табрезӣ, фиҳи мофиҳӣ, мактубот ва маҷолиси саъба мебошад. мавлоно ҷалолиддини румӣ бо ифтихор нисбат ба худ мегӯяд: не буду не биёяд чун ман дар ин замона. ана ҳамин шоҳкориҳои назм барои замонҳои вопасин имрӯзу фардо низ камназир асту камбада аст. балхӣ дар офариниши ғазал, рубоӣ, қасида, дубайтӣ, марсия ҳамто надошт. мавлавӣ дар эҷодиёти худ бештар аз оятҳои китоби муқаддаси мусалмонон, қуръон, аҳодиси паёмбар овардааст. мавлоно ҷалолиддини балхии румӣ аз зумраи он нобиғагонест ки дар ҷаҳони суханварӣ ҳамчун тасвиргари бемисли кишвари ҳусн, хаёл, ишқ, шодӣ ва инсон шинохта шудааст. шеъраш болои парвозу тароватбахши роз, ҷанбаи анфосӣ дорад ва инсонро суратбахши ҷаҳон меҳисобад. каломаш рангурангии зиндагӣ, аксандози масоили иҷтимоӣ, ҳар сатраш заврақи пурнафосатест барои мардум. ӯ мепиндорид ки ҷаҳону ҷони дунё аз ҳамдигар ҷудо набошанд. пойгоҳи инсонро дар коинот болотарин ҷода меҳисобид. балхӣ мекӯшид ки баҳри сулҳу ваҳдати диёри хеш ҳарф занад ва инсонҳоро низ бадин васила
در راه درست حیات تربیه میکرد.